салому алайкум тамошобинои азиз, хуш омадед ба видеои имрӯза. мо тасмим гирифтем ки ба назди ана ҳамин чордомае ки дар тарафи Садбарг болотар дар раҳи аэропорт қарор дорад, ҳамин ҷа биёем. рости вақте ки ман дар Тоҷикистон набудам, як чанд қа пеш ҳамин манзарая дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр медидам. ба ҳамин хотир тасмим гирифтем ки имрӯз як сайёҳати хубе дошта бошем дар ана ҳамин кӯчаи навбунёди шаҳри азизамон, ки бисёр дар шабакаҳои интернетӣ машҳуру хело ҳам диданӣ аст. ҳамина тасмим гирифтам ки ман аз наздик омада як видео кунам баҳри нафароне ки мисли ман ҳамин видео надида буданд. дӯстони азиз, вақте ки ман ҳамин видео аввалин бор дар шабакаҳои интернетӣ дидам, ман аввал фикр кардам ин дигар ҷо аст. ва баъде ки дар комментар ё дар поёни видео ки навишта шуда буд ки инҷо Тоҷикистон аст, воқеан ҳам хурсанд шудам ки шаҳри азизи мо ҳама ҳамин хел пешравӣ карда истодааст. нигоҳ кунед ба ин манзараи зебо. фикр мекунам ки яке аз беҳтарин дизайн дар ана ҳамин ҷа ба кор бурда шудааст. ва умед дорем ки ҳама кӯчаҳои шаҳри Душанбе мисли ана ҳамин ҷо зебо шаванд. зебогии давлат ин як обрӯи худамон аст. масалан, як турист, як меҳмон мебиёяд ин инҷа поёни хонаҳоя бинед, ҳамхе ҳойбот ба забони русӣ качелӣ мезан. хелиҳо гузошта шудааст ки бегаҳо дар ана ҳамин ҷа нишаста хастагии худа мебароред. бисёр ҳам як кайфияти хоси худа дорад. ва нигоҳ кунед ҳама яъне ошонаҳо яъне чароғош рӯшан карда шудааст. маълум мешавад ки ҳамаи хонаҳои ҳамин ҷа ҳозир фурӯхта шудаанд. ин аз он дарак мегӯяд ки шаҳрвандони кишвари мо ҳам шукри худо корҳояшон барор гирифта истода аз ҳамин хел ҷойҳои зебо боз хона мехаранд. поёнҳои ана ҳамин хонаҳо баъзе мағозаҳош холӣ аст. нафарое ки ягон бизнес, ягон корҳои хуба анҷом додани ҳастед, метавонед аз ана ҳамин ҷо омада ягон нуқташа барои худ гиред ва барои мардуму барои худатон як пешравӣ шавад. як кори фоиданоки шумо метавонад ҳам ба ҷомеа фоида расонад ва ҳам ба худатон, ба ояндатон фоида мерасонад. инҷа бинед мисли Ню-Йорк. иншоалло баъд аз 4-5 сол мо Душанбея нахоҳем шинохт. хело бо суръат тараққӣ карда истодааст. инҷа майдонча барои кӯдако бениҳоят кори хуб ки кӯдакон ҳаминҷа омада як хушҳолию як вақти хуби худро дар ана ҳамин ҷо мегузаронанд. нафарое ки шабакаи моя тамошо мекунед видеои моя, ҳатман лайкоя гузоред, ҳатман дар зери видео ягон пешниҳод дошта бошед нависед. агар ин видеоҳо машҳур шавад, видеоҳо дар интернет паҳн шавад, сафи туристон дар кишвари мо зиёд мешавад. турист ки зиёд шуд, даромад ҳам зиёд мешавад. ба баъзе нафарон ман ҳайрон мешавам, вақте ки турист ба Тоҷикистон мебиёд, онҳо аз ҳисоби худ туриста бурда дар ресторан мешинонанд, аз ҳисоби худ мехӯронанд, баъзеҳо ҳатто хона ҳам медиҳанд. ин кори хуб аст бародаро, ин аз меҳмоннавозии тоҷикон дарак медиҳад. лекин як пешниҳоди дигар, шумо боз аз туристо пул гирифтан ҳам омӯзед, бефиреб пулгирӣ ҳам ёд гиред бародаро. чунки турист вақте кишвари шумо мебиёяд ва ҳар рӯз намебиёяд. масалан, мана шумо Дубай ё ягон кишвари дигар меравед,
пул сарф мекунед, дар таксӣ пул медиҳед, дар ресторан, дар ягон ҷо ягон нафар ба тоҷикои мо дар он ҷоҳо хизмат намекунад, мисле ки шумо ба дигарон мекунед. ин хел нест. Як пешниҳод ҳамин ки шумо тарзи фурӯхтани як бори худа ба турист омӯзед, тарзи як хизматрасонии худа ба турист пешниҳод кардан омӯзед, туриста ба худ ҷалб карда, масалан ягон сувенир доред, либоса доред, хӯрданӣ, ҳамино фурӯшед. Арзон ҳам агар ки фурӯшед, бепул не фурӯшед, пул гиред. ин корро омӯхтан дар Курдистони азиз. шумо ҳамаи мо ки туриста агар ки бепул дар ин ҷа хӯронему пӯшонем, давлати мо кай пеш меравад аз соҳаи туризм? барои ҳамин мо бояд кам маънои турист кӣ асту туризм чӣ аст, бояд ин чиза фаҳмем. рӯқи сарбаланду хонаобод бошед дӯстони азиз. видеои ояндаи моро интизор бошед. иншоаллоҳ ҳаво гармтар мешавад, мо кӯҳҳо сайру сайёҳат меравем, ҷои тамошобоб сайру сайёҳат, Искандаркӯл, Ҳафткӯл, Қайроқум, боз ягон ҷое агар хуби дигар бошад пешниҳод кунед. иншоаллоҳ рафта дидан мекунем ва барои шумо навораҳои ҷолибу диданӣ пешкаш мекунем. худо нигаҳбони шумо бошад. Beğenmişti.